салому дуруд дӯстони азиз, бинандагон, ҳамзабонон ва ҳамтаборон, ҳаме ки дар саҳифаҳои ман аъзо ҳастанд, аҳли гурӯҳ. инқадр зиёд шуда рафтем, бисёр хурсанд шудам. Бисёр одамои нағз дар гирди мо ҷамъ шуданд, дар саҳифаҳои ман ҷамъ шуданд. бисёр чизҳои нағз мешнавам, бисёр хурсанд шудам дастгириҳо дида, дастгирӣ карданҳое дида. хуб, дӯстони азиз, ман ба шумо имрӯз як хушхабарро мехостам расонам. ба дасти наворҳои ман ки як наворҳои оддӣ буду, аммо бо мазмун. хуб, аз якумаш чӣ зиёд шуда? хеле мардумо пайдо шуданд, яъне касоне пайдо шуданд ки мехоҳанд барои тоҷикони дунё кӯмак кунанд. Рӯйгон масалан касе буд дарс ёд метиҳам кутан, ана имрӯз гап задем. Масалан хатти форсия ба мардумони мо мехостанд ёд бидиҳанд. Ташаккури зиёд. хуб, касе дигаре буд мехостад дигар чизро ёд бидиҳад. касе дигаре буд ройгон мехостад дигар кори бикунад. Мақсад хеле корҳо буд ки ба якидигар кӯмак кардан касоне пайдо шуданд. яъне аз ин маълум мешавад ки ҳарфҳои ман дар замин намонд ва ҳатман амал шуд, ба мардумо таъсир гузошт ва имрӯз хелеҳо мехоҳанд ба тоҷикони дунё кӯмак кунанд. яъне тоҷиконе ки дар ҳолати хуб нестанд, бояд вазни иқтисодашон боло равад, ба якдигар бояд кӯмак шавад. хуб, рафта омад хуб шавад. дар байн ҳамин чизҳое гап зада будем бо шумо, вале ҳамин чиз камкам шуда истодааст. ман аз ин хеле хурсанд ҳастам. хуб, аз шумоем ки дастгирӣ мекунед бисёр хурсанд шудам. дар назди он ки дастгирӣ мекунед, аз шумо як илтимос дорам ки агар мумкин бошад худатонам навор сабт кунед, дар гурӯҳи мо монед. ҳар чи дилатон мехоҳад дар лафзи гувори худатон гап зада монед, то ки дигар тоҷиконам хабардор шаванд. масалан мисли мо тоҷиконе ки дар он бари дарё бузург мешавем, хеле чизман хабар надорем, то ки бузург шуда 30 сола 40 сола шуда хабардор шудана. масалан аз тариқи ин группҳо метавонанд аз ин гурӯҳҳо яъне кӯмак бигиранд, хабардор шаванд, аз якдигар хабардор шаванд, донанд, шуносанд ва рабобит рафта омад осонтар шавад. инро гуфтанӣ ҳастам. бо гуфтанӣ ҳастам ки аз ин наворҳоям ки ман пештар гузошта будам, имрӯз ба хотири саҳифаҳои ман дигар шуда роист, аммо бозам шояд ягон ҷо дида бошед агар. хуб, тоҷикони дунё аз дигар кишварҳо пайдо шуданд, боз аз Покистон пайдо шуданд, аз Афғонистон. хуб, ако афғонистониҳое фаҳмед мешавад, оно бар ин беҳтарин инту забондӯсту миллатдӯст бисёр кам аст. хуб, дар назди оно зиёд шеъру ғазала ёд доранд, хуб ёд мегиранд. мо ба сахт аст, тарафҳои мо ба сахт аз ин чиз, ба хотири мо як даври дигар бузург мешавем, дигар мактабҳоя мехонем. хуб, яъне имрӯз ана ҳамаш таъсир гузошта истодааст, менависанд, фикрашонам менависанд, пешниҳод менависанд. хуб, роҳнамоӣ мекунем, мо ҳам кӯмакҳомо расида истодааст ба хелеҳошон. хуб, ҳамин тур гапҳо аст дӯстони азиз. боз ин наворро кӯтоҳтар бигирем, боз дигар навор сабт мекунам.